кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир ва силоҳу муҳиммоти ҷангӣ муқовимати беамонро ба роҳ мондааст. Зеро гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори трансмиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ бо Афғонистон ва иқлими сахту осебпазири минтақаҳои назди сарҳадӣ ба қочоқи маводи мухаддир даст мезананд. дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо ҳазорҳо нафар гирифтору мубталои бемории нашамандӣ гардида ба ҳалокат мерасанд. наздикону пайвандони хешро бо бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. дар баробари терроризм ва экстремизм қочоқи воситаи нашадор амали нангин маҳсуб ёфта оқибатҳои фалокатбор дорад. 7 июни соли 2023 соати 5:20 кормандони мақомоти амният ва хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси маълумоти дақиқ дар қаноти рости дидбонгоҳи сарҳадии дуюми Шараф, қисми низомии 0306 атради сарҳадии 5 раёсати қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон убури ғайриқонунии сарҳади давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро аз самти Афғонистон аз тарафи 2 нафар аъзои гурӯҳи нашаҷаллоби афғон пешгирӣ намуданд. аъзоёни гурӯҳи нашаҷаллоб ба амри хизматчиёни ҳарбӣ дар хусуси таслим шудан итоат накарда аз силоҳ оташ кушоданд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ қочоқбари афғон ҳаким валади абдулло тахминан 35 сола зодаи қарияи сурхбайтали улусволии қалъаи золи вилояти қундузи ҷумҳурии исломии афғонистон безарар гардонида шуда шарики ҷинояти ӯ ба самти Афғонистон фирор намуд. ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса ҷасади қочоқбари афғон ҳаким валади абдулло зиёда аз 15 килограмм маводи мухаддири нави ҳашиш, 1 адад тапончаи Макаров бо тирдон ва тир, 1 адад камони шикорӣ ва 1 адад корд дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 335 қисми 2 ва 195 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бояд хотиррасон кард ки марзи давлатии тоҷикистони соҳибихтиёр муқаддас ва дастнорас буда амнияту оромӣ ва тамомияти арзии мамлакатро ифода мекунад. ҳар афроде ки бо нияти нопок аз ҷумла барои содир кардани ҷиноятҳои вазини мардшиканӣ ва қочоқи маводи мухаддир сарҳади давлатиро рахна заданӣ мешавад, ба садди устувор ва ҷазои сазовори қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон рӯбарӯ хоҳад шуд.